чандин сол пеш абруро бидуни розигии ӯ ба шавҳар доданд. Бо вуҷуди аз уҳдаи ҳамаи корҳо баромадан дар хона, хушдоману падарарӯсаш бо ҳар баҳона дар корҳои ӯ айб меҷустанд. Абру итоаткорона ба ҳама тағйирҳо сабр мекард, чунки ӯ модар шуда буд. Зан умед дошт ки бо таваллуди кӯдак ҳама чиз тағйир меёбад. Лекин хушдоману хусур ба хурдагириашон идома дода, писарашонро муқобили ӯ бармеангехтанд. Шавҳар ба латукӯби ҳамсар оғоз кард. Вале абру итоаткорона ба ҳамаи тағйирҳо сабр мекард, чунки фарзанди дуюмашро ба дунё оварда буд ва умед дошт ки бо таваллуди кӯдак ҳама чиз тағйир меёбад. Лекин бори шавҳар ва хусураш чунон ӯро латукӯб карданд, ки аз ҷояш хестан натавонист. Баъд шавҳараш гуфт, ки дигар бо ӯ зиндагонӣ кардан намехоҳад ва ӯро аз хона пеш кард. кӯдаконро ҳам аз ӯ гирифт. хешовандон чизеро намефаҳмиданд, ҳамсояҳо низ. Абру ҳеҷ гоҳ дугонаи наздик надошт. абру назди ҳуқуқшиноси хизматрасонияш бепул рафт. инҷо ҳамдиҳагонаш барои кӯмак муроҷиат мекунанд. бо вуҷуди истифодаи зӯроварӣ нисбати абру аз ҷониби шавҳараш, ӯ намехост, ки вай дар ба ҷои рафтану омаданаш маҳдудият дошта бошад. Зан оромона бо фарзандонаш зиндагӣ кардан мехост. Зан тасмим гирифт, ки аз шавҳараш ҷудо шавад. дар суд розӣ шуданд. абру ба зиндагӣ бо фарзандонаш ва гирифтани алимент аз шавҳараш ҳуқуқ дорад. фарзандонашро ба зан баргардониданд. абру пул надошт, ки хизмати ҳуқуқшиносро пардохт намояд, вале кӯмаки ҳуқуқӣ ба ӯ комилан бепул дастрас шуд.